салом духтаро, имрӯза маълумот оид ба рехтани мӯи сар. Умуман дар фасли тобистон нафаре нест ки аз ҳоли табоҳи мӯи сараш шикоят накунад, чунки нурҳои тези офтоб метавонад боиси рехтани мӯйҳои сар ва зудшикану беҷон шуданашон гардад. чаро мӯй мерезад? Аслан оид ба меъёри миёна дар як рӯз дар занон аз 50 то 100 тори мӯи сарашон мерезад ва дар мардон бошад аз 100 то 150 тори мӯи сар рехтанаш мумкин аст. Агар торҳои мерехта аз ин зиёд бошанд, пас ҳатман шумо бояд ба духтур муроҷиат кунед. Сабабҳои рехтани мӯй 4 сабаб аст. Сабаби якум ин бемориҳое ки мо аз сар мегузаронем. Масалан, бемории зуком метавонад боиси рехтани мӯи сар гардад. Вақте ки шумо ҳангоми зуком доштанатон таби баланд дошта бошед, ин низ ба рехтани мӯи сар оварда мерасонад. Сабаби дуюм стресс аст. Стресс яъне ки инсон кам хоб кунаду аз ҳад зиёд кор кунад, ин метавонад ки ба рехтани мӯи сар оварда расонад. Бисёре аз инсонҳо реҷаи корияшон нодуруст аст ва ин гуна инсонҳо наздики 40 солагӣ ба пуррагӣ кал шуданашон мумкин аст. Сабаби сеюм истеъмоли нодурусти ғизо ва сабаби чорум нодуруст нигоҳбин кардани мӯи сар. Шумо болои ин ҳама ғамгин нашавед. Мо ба шумо тавсия медиҳем спрей аз компанияи Atomy. Шумо метавонед аз ин спрей гирифта бо рехтани мӯйҳои худ хайру хуш кунед. Спрейро чӣ гуна истифода мебаранд? Чӣ гуна ки дар видео дида истодед, ба мӯйҳои саратон мепошед ва онҳоро каме ҳам бошад массаж мекунед ва ҳамин тариқ мӯйҳои шумо аз рехтан боз мемонад. Видео ба шумо писанд омад? Ба видео ҳатман лайк гузоред ва оид ба ин мавзӯъ метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. То наворҳои оянда.